Дига гуфтестам, ки ӯ касе мехоҳа, бахча мехоҳа, фаҳмидести? Айсаташ дуташ мехоҳа. Сини Аҳмад зури дора. Нохостаи кора мекуна, фаҳмидести? Барои чӣ ки дар шикаст ғалтидагиан одамо, дар шикаст меоянд. Тоҷико даиҷа москвичкара мебина, хона дора, пул дора, шартаз дилша меова, любой корша мекуна, попшиша тоза мекуна, духтара сумочкаша мебардора. Тоҷики худаш даоҷа дар хонаи отау чашм ридагӣ ба панҷ кӯдак дар ёдаш намезана. Барои чӣ ки ҷада гражданство гирифтаестай, кор метона накуна, бишина дар хона, фаҳмидӣ? Барои ҳамака дар иҷа занам бигире ку, 500 зан бигире, равоина. Ман шумо ҳамчун зан мегӯм: зан бигирем, чорта зан мумкине бигире, лекин ба як шарт, ки шумо медонед, ки зану фарзандои шумо дар шикаст ғалтидагӣ нестанд. Зан, шумо барои зан фикр накунед, любой кас раи худша мео, фарзандотон азоб мекашад, фарзанд, фаҳмидесте? Худам шу доштум, шӯи ма, инами шӯи ма, ранги шӯи инами ма. Шумо да инами хе гап мезанам, инами ма, шӯи худ ма худам гуфтум, ки мардак, ман 1000% розиам, бира зан бигӣ, бира зан бигӣ ба падару модарта. Хонагиёш ка туғрӣ нагирифтам, омад катимаи ҷамъа, гуфтум: бира ба падару модарта зан бигӣ, хизмати падарта бикна, тра калон кардагиам, ман иҷозат додагиам. Некем даиҷая сатрира ёфт, ҳуй дод, бирав дига. Ман ёдаш бировардум, фарзандаш ёдаш бировард, биромад, фаҳмидести? Зато ози сатри сар леч куркунт ранг мегарда, мегум: чо кади, сатри гиҷошид? Изо мекаша, бача хаб мекуна, чӣ кор мекуна? Барои чӣ ки медонад, ки бигарда биё, ман дар ҳаёт ӯра қабул намекунам. Барои чӣ ки ман ӯра гуфтум: зан бигӣ, зан дар Тоҷикистон бигӣ. Ман нагуфтум, ту даиҷа рекламаи сатра ё ҳуй те духтари хона бира. Ӯ паданалат мега: ман духтарам, ӯ оча дора, 21 сола духтар, ӯ очаш кати ӯ монда я да як комната кати дига мардак рафт, дига квартира зиндагӣ кунӣ. Ман духтар калон мекунам, 21 сол ӯра гуфти гапҳо меқапам, мемонам, ки як кас будро, ягон мардак духтари ман зиндагӣ кунам, ман мерам дига мардак. Даже фикр кунӣ, ӯ духтар нест, ӯ очаш безора, эвай касе бигираш бигира. Ҳей, кап мезанем да.